Ассалому алайкум, тамошобинони иззатманд. Дар намоиши имрӯза оиди растаниҳои шифобахше ки ҳангоми муолиҷаи бемориҳои системаи асаб истифода бурда мешаванд, камтар бошад ҳам маълумоти мухтасар пешниҳод намоем. Бояд қайд намоям ки системаи асаб ин яке аз системаҳои хело мушкил ва муҳими организм мебошад ва маҳз аз системаи асаби одамизод вобаста аст ки бисёр узвҳои одамизод ба таври лозимӣ ва ба таври мунтазам фаъолият намоянд. Системаи асаби одамизод аз ду нимкураҳои мағзи сар, мағзи дарозрӯя, мағзча, ҳароммағз ва 12 ҷуфт торҳои асаби косаи сар ва 5 гурӯҳи асабҳои ҳароммағз иборат мебошад. Ва сипас ҳар як торҳои асаб ба ҳар як нуқтаи гуногуни организми мо бо воситаи нейронҳо рафта мерасад. Агар ба таври образӣ ифода намоем, агар организми одамизод ин бино бошад, торҳои асаб ин торҳои ҷараёне ки барои фаъолияти дурусти ин бино лозим аст, торҳои асаб ҳамин функсияро иҷро мекунад. Одамизод хосияти беморшавӣ дорад ва системаи асаб низ бо сабабҳои гуногун гирифтори бемориҳои гуногун мебошад. Факторҳое ки барои пайдоиши бемориҳои асаб оварда мерасонанд, якум ин фактори баъзе бемориҳои ирсӣ мебошад. Дигар асар гузаронидани бемориҳои гуногуни вазнин аз тарафи бемор. Дигар фактор ин хасташавиҳои асабӣ. Дигар фактор асар гузарондани ягон ҳолатҳои мудҳиши ҳаётӣ ба монанди марги номаҳалли одами наздик, ягон ҷароҳати сар ва ё ягон талафоти калони моддӣ ва ҷисмонӣ мебошад. Дигар факторе ки барои пайдошавии бемориҳои асаб оварда мерасонад, ин истеъмоли номунтазами хӯрок, дар таркиби хӯрок ба таври кофӣ ҷой надоштани витаминҳо ва дигар элементҳои лозимӣ низ мебошад. Бояд қайд намоям ки барои муолиҷаи бемориҳои асаб растаниҳои шифобахше ки дар тоҷикистони мо мерӯянд, ба таври васеъ истифода бурда мешавад. Ба ин растаниҳо дохил мешаванд пудина, кокути, валериана ёки сумбула, пустирник, зардлишка, хмел, бобуна, ҳазориспан ва решаи камол мебошад. Бояд қайд кунам ки ҳамаи ин растаниҳо дар шароити табиии Тоҷикистон ба таври кофӣ мерӯянд ва хело дар таркибашон пайвастагиҳое ки барои муолиҷаи бемориҳои асаб истифода бурда мешаванд, аз чунин пайвастагиҳо хело бой мебошад. Пудинаро ба фикрам ҳама мешиносанд. Дар Тоҷикистони мо пудинаи боғӣ ва пудинаи кӯҳӣ мерӯянд. Пудина ин растани бисёрсола буда дар соҳили ҷойборҳо, дар марғзорҳо, дар полисҳои қишт ҳамчун як растании бегона хело васеъ паҳн гардидааст. Пудина дар таркиби худ равғанҳои эфирии бисёр дорад ки ҳангоми истеъмолашон онҳо ба системаи асаб ҳамчун воситаи оромкунанда таъсир намуда системаи асаби моро ором месозад. кокути ин аз нуқтаи назари ботаникӣ аз як оила бо пудина буда низ чунин хосиятҳое ки барои пудина мансуб мебошад дорост. Растании дигаре ки барои муолиҷаи бемориҳои системаи асаб истифода бурда мешавад, ин валериана мебошад. Лекин валериана барои иқлими мо он қадар хос нест. ӯ дар ҷойҳои алоҳида, дар ноҳияҳои нисбатан баландкӯҳ, дар талу теппаҳое ки таркибашон аз хок иборат аст, паҳн гардидааст. ин растани оилаи чатургулҳо буда баландиаш то 2.5 метр мешавад ва нозукии кор дар он аст ки валерианаро бо дигар растаниҳои оилаи чатургулҳо бисёриҳо дигар растаниҳоро ба сифати сумбула қабул мекунанд. Сумбула бояд ки на кам аз 3 сола бошад.
лекин бисёриҳо ба таври саросимагӣ сумбулаҳои нисбатан ҷавонро решакам мекунанд, ки ин ҳам исроф аст ва ҳам аз нуқтаи назари истифодаи доруворӣ на он қадар мувофиқӣ талаб мебошад. солҳои охир дар бисёр минтақаҳо интродуксия, яъне мутобиқ гардонидани растаниҳое ки барои иқлими мо хос нестанд ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла дар минтақаи илми истеҳсолии лаккони ноҳияи Исфара аз тарафи олим Ҳаитов Исмоил Хаитович қишти сумбула валериана ба роҳ монда шуд ва ин қишт нишон дод, ки сумбула дар иқлими мо мерояд ва натиҷаҳои химиявие ки аз тарафи он кас гузаронда шуд нишон дод, ки аз нуқтаи назари фармакологӣ бартарӣ дорад. дигар растанӣ ин пустирник мебошад. пустирник дар минтақаҳои ҷанубии Тоҷикистон хеле васеъ паҳн гардидааст. ин растании бисёрсола, баландиаш то 1,5-2 метр мешавад ва ба ғайр аз ба системаи асаб таъсир расонданаш, боз пустирник кори дил ва рагҳои хунгардро низ хеле мунтазам месозад ва аз ин сабаб бо забони русӣ як намуди валерианаро валериани сердечной мегӯянд. дигар растание ки дар Тоҷикистон хеле паҳн гардидааст, ин ниёзбӯ мебошад. ниёзбӯ бо забони русӣ ӯро лимоник ҳам мегӯянд. ӯ хеле бӯи баланди лиморо дорад. дар ҳамчун растании бегона дар полисҳо, дар соҳили ҷойборҳо ва ҳамчун растании бегона хеле васеъ паҳн гардидааст. яке аз растаниҳое ки барои ин мақсад васеъ истифода бурда мешавад, ин зардришка мебошад. зардришка ки бо забони русӣ онро донник мегӯянд, ҳамчун растании бегона хеле васеъ паҳн гардидааст ва баҳорон моҳҳои май июн ӯ аллакай пухта расида гул мекунад. дар канори полисҳо, дар саҳроҳо хеле васеъ паҳн гардидааст. бӯи ба худ хеле хос дорад. дар таркибаш ба ғайр аз пайвастагое ки асабро ором мекунад, боз бисёр антикоагулянтҳоро доро мебошад. аз алкалоиде ки дар таркиби донник мавҷуд аст бо номи кумарин, дорувории саноатӣ неодикумарин ба таври саноатӣ истеҳсол карда мешуд. яъне неодикумарин лахташавии хунро паст намуда хунро хеле суюқ мекунад, ки ин ба сабук гаштани фаъолияти кори дил ва таъмин намудани хеле кори хуби микроциркулясияи микрокапиллярҳо бисёр мусоидат мекунад. аз ин сабаб ин растани хеле потенсиали калони муолиҷавӣ дорад. дигар растани ин бобуна мебошад. бобуна, нисбати бобуна ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки бисёр одамон бобунаи ороишие ки дар ҳамчун растании ороишӣ дар шаҳрҳо, дар қишлоқҳо, дар минтақаҳои назди ҳавлигӣ истифода бурда мешаванд, ӯро ҳамчун растании доруворӣ истифода мебаранд. лекин бояд гӯям, ки бобуна ду намуд мешавад. бобунаи доругӣ гули хеле майда дорад ва ӯро фақат кишт мекунанд ва бобунаи ороишие ки онро рамашка савачия мегӯянд, баръакс ӯ таъсири заҳрнок дорад ва ҷамъоварӣ намудани ин растанӣ мумкин нест. аз ҳамин сабаб ман бисёр мехостам, ки тамошобинони мо ба ин маълумот аҳамияти ҷиддӣ диҳанд ва бобунаи ороишие ки гулҳои калони зебо дорад, онро ҷамъоварӣ намоянд ва истифода набаранд. дигар растание ки аз тарафи халқ аз қадимулайём, ҳатто аз давраҳои авеста истифода бурда мешавад, ин ҳазориспанд мебошад. ҳазориспандро бо забони русӣ гармала ё ки могилник мегӯянд, ки дар ҷойҳои хушк, дар қабристонҳо, дар кӯҳҳо хеле васеъ паҳн гардидааст. ҳазориспандро дар тибби халқӣ ҳамчун воситаи безараркунанда барои дуд намудани хонаҳо, дуд намудани ҷойҳое ки дар он ҷо одамони бемор ҳастанд, одамони зуком ҳастанд, васеъ истифода мебаранд ва бисёр одамон маълумот надоранд, ки гармала дар таркиби худ алкалоидҳои гармин ва гармалинро доро мебошад. алкалоидҳои гармин ва гармалин ба системаи марказии асаб хеле таъсири сахт расонида фишори хуни одамро камтар паст мекунад, ҳаракати одамро озод месозад ва ба
احیا گردیدن فونکسی‌های حرکتی پس از گذراندن انسولین خیلی مساعدت میکند. لیکن همین رو باید قید کنم که این رستنی زهرناک است و خوب میشد اگر تیار نمودن دارو از هزار اسپند رو فقط متخصص بجا آورد. من امروز با شما 3-4 نامگوی آمیخته ها رو پیشنهاد کرده هستم که برای معالجه بیماری های سیستم عصب استفاده برده می شود. هنگام نه آنقدر وزنین بودن حالت عصبانیت، حتی برای با مقصد پروفیلاکتیکی چنین آمیخته را استفاده بردن ممکن است. پودینه باغی یک قسم، قاقوتی یک قسم، زردریشقه یک قسم، بابونه یک قسم. یعنی از همه این رستنی ها با مقدار معین گرفته آنها را آمیخته نموده، پس از میده نمودن با نمود دماغه و جوشانیده استفاده بردن ممکن است. نامگوی دیگری آمیخته رستنی هایی که من به شما برای معالجه بیماری عصب توصیه می دهم از چنین است: پودینه باغی یک قسم، پوسترنیک یک قسم، بابونه یک قسم، ریش جواری مکه یک قسم، هوچ یک قسم. چیزی که درباره گفتم همین متناسب را نیست با همدیگر آمیخته نموده به طور دماغه استفاده بردن ممکن است. برای چی در اینجا ما ریش جواری مکه و هوچ را علاوه نمودیم؟ چون که این آمیخته برای نسبتا حالتهای وزنین عصبانیت توصیه داده می شود. ریش جواری مکه و هوچ خاصیت خیلی خوبی تلخرانی را دارد و در حالت علاوه نمودن این دو رستنی به این آمیخته، این دو رستنی امکانیت می دهد که ما وظیفه کار تلخدان را که یکی از سبب‌های عصبانیت می باشد فعال نماییم و سبب تاثیر نادرست تلخی که ذخیره می گردد و در حالت با مجرای رویده نگذشته با خون گذشته آدم را عصبانی نمودن همین را این کار می سازد. در حالت‌های نسبتاً وزمین از آمیخته زیرین استفاده بردن ممکن است: قاقوتی یک قسم، پودینه یک قسم، خمیل یک قسم، پوسترنیک یک قسم، والریانا یک قسم، نیازبو یک قسم، اسپند یک قسم و شیرینبیا یک قسم. چنین آمیخته برای حالت‌های نسبتاً وزمین توصیه داده می شود. شرح می دهم در اینجا یک چند رستنی هایی که با سیستم مرکزی عصب تاثیر می رسانند آورده شدند. بغیر از این اسپند که من در بالا قید نمودم با سیستم مرکزی عصب خیلی سخت تاثیر نموده، فشار خون را نسبتاً پست می کند و گذرانیدن ایمپولس ها را از سیناپس ها فعال می سازد و حرکت آدم را آزاد می کند. شیرینبیا در ترکیبش منبع گرمون هایی که از طرف غدود های بالای گرده برآورده می شود همون کامپوننت رو دارا می باشد و در حالت علاوه نمودن شیرینبیا این کامپوننت ها امکانیت می دهد که ما خاصیت های ضد امراضی، ضد الرژیکی و برقرار کننده این پیوستگی ها را وسیع‌تر استفاده کنیم. تکنولوژی تیار نمودن دارویی ها اجازه می دهد که هنگام نبودن این و یا آن رستنی پس از تیار نمودن این آمیخته ها با آنها به طور علاوه نستایکه هایی که در اساس اسپریت تیار از این رستنی ها استفاده برده شدند علاوه نماییم. یعنی ما می توانیم با دماغه های تیار نموده نستایکه های اسپریتی والریانا، پوسترنیک، پیون را به طور علاوه‌ای آمیخته کنیم. تکنولوژی تیارکنی دارویی ها به ما امکانیت میدهد که ما بعضی پیوستگی‌های شیمیایی که خاصیت آرام کننده دارند به مانند برامید ناتری، این پیوستگی‌ها را نیز ما به طور علاوه به دماغه تیار نموده شده علاوه نماییم و تاثیر آرام کننده این دماغه‌های ما را باز بلندتر گردانیم. دیگر پیوستگی که در حالت‌های عصبانیت وسیع استفاده برده می شود این سیترال می باشد. سیترال نیز از ترکیب رستنی هایی که در ترکیبشان
равганҳои эфирӣ доранд ба даст оварда мешавад ва хосияти хело хуби асаб оромкунанда дорад ва ситралро бисёртар дар педиатрия ҳангоми бемор шудани кӯдакони навзод ва ё бачагони ёш васеъ истифода мебаранд. Дигар растение ки хосияти оромкунанда дорад, ин решаи камол мебошад. Решаи камол дар Тоҷикистон васеъ паҳн гардидааст. Ба ғайр аз хосияти оромкунанда, решаи камол хосияти зидди диабетиро низ доро мебошад. Ин омехтаҳое ки ман дар боло ба шумо тавсия додам, омехтаҳое ки таъсири хуби фармакологии худро дар давоми вақтҳои бисёр исбот намудаанд ва истеъмоли онҳо аз тарафи одамон ба ягон таъсирҳои нохуш оварда намерасонад. Тамошобинони азиз, растаниҳои шифобахш ин воситаҳои хеле безарар, самаранок ва аз нуқтаи назари арзиш нисбатан хеле арзон мебошанд. Аз ҳамин сабаб хуб мешуд агар мо дар ҳолатҳое ки мо ба онҳо эҳтиёҷ дорем, пеш аз ҳама ба растаниҳои шифобахш муроҷиат намоем. Бояд ҳамеро қайд намоям ки растаниҳои шифобахш албатта ин ҳалли ҳамаи масъалаҳои тиббиёт нестанд. Яъне як гурӯҳи дорувориҳое ҳастанд ки онҳо ба таври химиявӣ ба даст оварда мешаванд ва фаъолнокӣ ва самаранокии онҳоро ягон кас инкор карданӣ нест. Лекин то ҳадди имкон агар мо аз растаниҳои шифобахш васеътар ва бисёртар истифода барем, хато намекунем. Чунки ҳамаи мо як фарзанди табиат, як ҷузъи кулли табиат мебошем ва чизе ки табиист ва чиз нисбатан безарар аст. Ин буд он маълумотое ки мо ба шумо нисбати растаниҳое ки барои муолиҷаи бемориҳои системаи асаб пешниҳод намудани будем. Саломат бошед то намоишҳои оянда.